Ассалому алайкум, хуш омадед ба канали Бозор ва бизнес. Имрӯзанги навори мо вилояти Сух, ноҳияи Спитамин, Дихаи Фармонқурғон, нархи навои буқора мебурорем. Лайк ва подпискаро зер карданро фаромӯш накунед. Барои шумо нарх навоша гуфта мегузарем, чанд пулда мешавад, тарозида чанд пулда дода истай, нархоша чанд пули гуфта истай. Нигаҳ кунед, чӣ хеле фарқи шудагиай. Ҳайёрай. Нигоҳ кунед. Ин буқо ба назари шумо чанд кило мебарояд? Таги комментария фикри худатонро нависта монед. Ба чини шумо чанд кило мебарояд ин буқо? Нархи навоша ҳар якташа 28000 сомонӣ гуфта истай. Барои тарози 50 сомонӣ гуфта истай. Ба номи Бозор ва бизнес гап занед, бо арзонтар карда метиҳад. Кида интересни бошад, таги видео номероша нависта мондагӣ занг занед ва нигаҳ кунед чанд кило баромаданӣ бошад ин буқо. Ин дарозай, фарби шудагӣ хела. Видео намедонам чӣ хеле метава, ай пеши буқо хела калонай. Нигаҳ кунед. Фарби шудагӣ. Хела фарби шудагӣ уш тайёрай барои гӯшт. Чанд кило мебарояд ин? Мо намедонем. Барои тарозӣ кашида мебинед кида интересни боша. Нигаҳ кунед дӯймуша. Ай дуртар нигаҳ кунед чӣ хеле. Нигаҳ кунед ҳар душам хела фарби шудагиай. Ина бинед. имрӯзаи навори мо ба охир расед. Лайк ва подпискаро зер карданро фаромӯш накунед. Барои қассобҳо видеоролик моро поделиса карданро фаромӯш накунед. Лайка монед. Сихати саломат бошед.